рӯзи 2 апрел дар Москва муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар назди сафорати Тоҷикистон ҷамъ омада ба ҳимоят аз фаъоли ҳуқуқи башар Иззат Амон, ки ба Тоҷикистон истирдод шудааст, тазоҳурот карданд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ видеонаворӣ аз ҷойи эътироз нашр шуд. дар як навор нишон дода шудааст, ки рӯзи ҷумъа пас аз ба итмом расидани намози ҷумъа дар хиёбони сулҳ, яъне проспект Мира, тоҷикон аз масҷид баромада ба сӯи сафорати Тоҷикистон дар Москва роҳ гирифтанд. зиёда аз 200 нафар дар назди сафорати Тоҷикистон ҷамъ омада талаб карданд, ки фаъоли ҳуқуқи башар фавран озод карда шавад. пас аз чанде кормандони полис ва кормандони омон ба маҳалли гирди ҳамоӣ омада ба боздошти бераҳмонаи эътирозгарон шурӯъ карданд. мувофиқи манбаъҳои гуногун зиёда аз 70 нафар боздошт шуданд. аммо имрӯз маҷбур кардем ки мардум алайҳи шумо овоз баланд бикунанд. инчунин дар олмон фаъолони тоҷик дар назди сафорати Тоҷикистон гирди ҳамоӣ доир намуда дархости раҳоии ҳимоятгари ҳуқуқро талаб карданд. даҳҳо нафар дар гирди ҳамоӣ ҷамъ омаданд. И совсем недавно я создал петицию в отношении нашего мусульманского брата, таджикского правозащитника Иззата Амона. блогери шабакаи Коча ТВ дар YouTube Михаил Нигматов ташаббускори ҷамъоварии имзоҳо дар портали Change.org таҳти муроҷиатномаи озодӣ ба Иззат Амон, ки онро то 5 апрел беш аз 25 000 нафар имзо карданд, ташкил намуд. ёдрас мекунем, ки рӯзи 25 март аввалин гузоришҳо дар бораи рабуда шудани Иззат Амон аз ҷониби полиси Москва, рӯзи 26 март дар сархати хабарҳои вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон нашр шуда буд. як нашрие пайдо шуд, ки алайҳи Иззат Амон бо иттиҳоми қаллобӣ парвандаи ҷиноӣ боз шуда ва ҳимоятгари ҳуқуқ ба рӯйхати ҷустуҷӯӣ ворид карда шудааст. рӯзи 27 март вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти Иззат Амон дар фурудгоҳи Душанбе дар доираи ин парвандаи ҷиноӣ хабар дод. Федератсия Россия ҷамъ омада аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш ва талаб мекунем, ки ҳомии ҳуқуқ Иззат Амонро озод кунанд. боздошти ҳимоятгари ҳуқуқи башар боиси тӯфони хашм дар ҷомеаи Тоҷикистон шуд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ тоҷикон раҳоии Иззат Амонро талаб мекунанд. дар посух режими Тоҷикистон низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ашхосе, ки гӯё аз дасти Иззат Амон зарар диданд, паёмҳои видеоӣ нашр мекунад. ман аз амҷон Иззатлоев ба вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунам нисбати Иззат Амон. дар айни замон бо роҳи сунъӣ ташкилшавии яке аз ин видеоҳо муайян карда шудааст. яке аз манбаъҳои мухолифин паёми видеоӣ нашр кард, ки дар он зане, ки худро хоҳари Назриев Зубайдулло муаррифӣ мекунад, мегӯяд, ки ҳамаи иттиҳомоте, ки аз ҷониби Азамҷон Иззатуллоев марбут ба бародараш оиди қаллобии Иззат Амон ирсол шудааст, комилан сохта мебошад. гузашта аз ин зан изҳор дошт, ки маҳз Иззат Амон ба ӯ ва бародари ӯ, ки дар садамаи нақлиётӣ дучор шуда ва дар ҳолати вазнин қарор дошта буд, кӯмак кард. дар замоне, ки кормандони сафорати Тоҷикистон ҳатто ба зангҳои телефонӣ посух намедоданд. посольство занг мезанам 15 бор ҳами посольство телефон ма намебардора, қатъим гап на